авелоки 4 ҷак ҷд ҷк 747 4 модел мошина нав мебошад. дорои гарантия 1 сол гарантия аст. 4400 нархаш. столхати мотораш яъне дар поён мебошад. моторҳои беҳтарин духт аст ва гаран кафолати хубам дода мешавад дар мошина. мошинаи ҷак мебошад 4 иштага. дар танаи оҳаншам печати ҷак нависагиаст. ҷак яъне 747 д 4 иштага моли хуб. эҳоли мақсад дар витрина ҳам головкаш мондагиаст. дорои стол мебошад. столаш упаковка нав яъне дар